Салом мухтарако из мода корейская кухня қарор дорем ва давидим расид ки скоро мо Корея мерем. Аввал Корея пеш мо мебия барои кушодашавӣ, баъд мо ҳамчун меҳмон уҷа меравем. Ма гуфтам беста қавм тараф ҳати анъанаву традитсияи шинос шавем. Ана касоне ки ҳолиам фикр доре кор накардасе марҳамат рақамо дар рӯи экран бинависе оиди кор машморо пурра мефаҳмонам. Дар ин ширкат расход нест, даход мегирӣ фақат тамом. Чие кори ширкат? Я паста мехари зубная ё ки айна ягон паста тавсия ки тамом. Туда маблағ гузаштан мегира. Оиди маълумоти пурра рақамода бинависе. Ина дӯстои азиз омадем. Наш бейби. Дӯстони азиз, корейская кухняра бояд мо омӯхта шавем. Бисёриҳо Кореяро қатъи хитой перепутат мекунанд. Ӯ хитоя ҷондор хӯрако. Ино ҷондор намехӯранд. Тхм қатъи биринҷ хӯрдасиян. Ин макарон буд. Ини намедонам чун чи. Макарон лапса я чия барои тоҷико. Ана дӯстои азиз, роллои навмедагӣ мара овардан. Гудака уже дар иҷа хол кардистем. Дӯстои азиз, нигоҳ кунед. Вой, я так же сурат гирифтем, ма даже надидам. Дӯстои азиз, биро омадем телефони ман татим. Мо ҳамин ямира видео накардистем. Коляскамон ин набор гидросияния. Қубайки гирифтум. Ина ода сукана. Дӯсто биро омадем. Ай иҷана. Коляскамон набардошт. Бирем аки Раҳмоналиро гудак бон кардем. Гуфтем ту опити бисёр дорӣ Раҳмонали. Бигир қагуда кабони ки гуфтем Раҳмоналиро ки туда опитит бисёра. Нароз мебар дахнаки. Дӯстони азиз, салом алейкум. Ирӯз рӯзи ҷумъае, ба ҳаматон муборак. Пешаки мо топ овқат хӯрдаста. Сухарӣ хӯрдаста мегӯ. Ана дӯстои азиз, аказӯи Фаберлек. И чанд сумай? Намедонам якташ 30 сум буд, чанд обши 70 сум. Нигоҳ кунем, аз заказ када будам удаф, рангаш пас буд. Гуфтам хай биёям берун нахарам. Атомида хеле чизо ҳаста дер мебиёям ода. Гуфтам хай биёя Фаберлек гирам. Рухшон омад иҷа мо ҳолиам ҳамин фатири чанд рӯзара хӯрдаистем. Интернет нест, шох кадагиай асабамон вайрона ич теҷа кашоб. Интернет зинда шуд. Короче, мехӯрем ба сӯи кор. Ма бору тақсим кунам. Бору ягон ман намедонам чия борид. Анам хай дӯстои азиз, кор бисёр. Ҳаво девона я гарм мепишӣ мери, хунук меша, хунук мепишӣ мери гарм. Дӯстои азиз, ман дар иҷа реклама съёмка кардан гуфтам дар ҷа я занак. Ба фикрам беремена я соат шид дилиш беҳазор шидиста. Он намояй хушад.
ой, мабурсум хемре бояд кунам. Стой азиз даи ҷа апай хуршеда омад мода ташкили овард шашлик пирожное клубникошама чиндум хурдум ана дар бораи кор гап задем дар бораи пешравиҳо чӣ хел кора пеш барем ҳайё бо таҷрибаи зиёд доранд дар фаберлик кор мекарданд медонанд ки дар ки ҷо чӣ хел кор фарқ мекунад ва беҳтарин ҷо ҳамроҳи моро интихоб кардагиам беҳад харсандам беҳад монда кора нағз меомӯзонанд барое ки уже чӣ доранд чӣ хел опыт доранд имидам хеле одаморо мо дӯст медорем ҳар як шуморо интизорем духтарои ҷада ма бояд сумка мехаридам омада нигоҳ кард дистам не ки зуда бехарам просто нигоҳ кардам сумкаҳои теди омадае бо ами цвети осен бисёртар рости гап маъқулум нашид мада сумкаи бошад ягала чиз дар дуруш бутози оли мая саҳар шумода абзори сумка мегам дар дуруш чияй баъд мебинем دوستان عزیز особенно одамое ки реклама гирифтагӣ ҳозиро вообще дер меброя видео интернет беҳад сус шудагия кор намекунад усту 10 бор омад всё равно без результатна ай ҳамаам хелай ана бо свет нест ина ирӯз хона омадам свет нест ва конечно рекламаҳои шумо қафо мемонанд баъд мешавад ҷанҷол ва беҳозият мо шумо пула додем шумо накарде некудам секи фаромӯш мекунам дӯстои азиз навигари наконец-то ирӯз омадианд ани чире овардиянд дар ёдтон астае ман дар хонаи ман дида будем 1600 сомон ин хеле оврезакои фасони чиркира бинем не ки бои арзон буда ҷои арзон шамда ҳамиш 600 сомон нууш 300 сомон короче ирӯз омадиам дӯстои бои аппарат хеле чӣ дошта коғаз дафтар вақте ки ман ҳамин усто омад ман гуфтум шаки ана миша гуфтум ам хеле сафед никелни накне гуфтум ини хеле ман гуфт ки ваё қиматам ман гуфтум майли чанд соман як бор кунем ҳаволтара кунем гуфтум бахел 600 ҳар шик мекунем гуфтум ана дӯсто кухни ҳозир тайёр неста ина ки инира часпондиан инира мебранакам и ай ҳама чизи простое кухня апа садоқат жда дошт ҳама кай пул мегирим мо пула жда кунем апа садоқат ман кухнира жда достум хайли ира кадиян мо ҳамон туфтисим дуҷа аҷино барид ва кухни мо ина нигоҳ куне афтуш ини ҳозир накандагия чизо беҳад бисёр хатоша гирифта ох саҳритра нишон дод амира не хулоса дӯстори ман қабехараим ирзоқа коре доштем Ай бисёр балад. хатхатакоша инами дарошай инами дар ине чия нами дар куҷуда ҳолими аштақоша бинемонда не ма дарои чи хай хулоса ҳоли свет мурдай усту рафта ина ҳозирашда инам хеле обстановка тайёршава нишон бетум дӯсто баъд духтаро ки мара пурсидан лич кардам ки ина ёи зур дар курай ай мо зур нестай духтаро бурдагиш нестай бира нишонтиён бира биё фармош иқа и простои арзон шояд духтаро инай хеле бигем сахт фасони ки тар намешава намекаф вой ман кадистай бад бисёр арзон шакадага خیلی تر میشه این فلوب روی چند کن همه قرم باشه اون این ترشید دام میکنه این میشه زیادیه؟ نه نبودیم
در طرف خالدین بزن یا دایی میزن همه میزن böyle bir şey olmadı. نه فهمیدیم که تو میزدی Şimdi zaman şey de tamam taraf خالدینی همون تا تایورا کرده بودم